Салому дуруди бепоён нисори якояки шумо, забономӯзони арҷманд, алоқамандони забонҳои хориҷӣ. Ҳамагии шуморо ба эфири навбатии имрӯза хушомадед мегӯем ва эфири имрӯза ном дорад New Grammar Time 2 Lesson 13, яъне дарси 13. Дарси гузашта, яъне дарси 12 буд, имрӯз дарси 13. Мама Блогер ТЖ аввалин одам шуда омадан. Ташаккури зиёд барои дастгириётон. Намедонем, ин дастгириёро чӣ хел гардонем. Хоб, якум ма, ура, бале. Дилшод ТЖ, hello teacher, how are you? First like with me. Hello Dilshod, I'm okay, and you? How about you? Black Sea, салом алейк, салом ака, сеюм лайк. Ва алайкум салом, ташаккур барои лайктон. Хоб, фикр мекунам, хирач насоз шуд. Мама Блогер ТЖ, устод, ҳози ма ба тели шавҳарам бо мешавам. Мама Блогер ТЖ, чӣ хеле гуфтем дар дарси гузашта, дар дарси забони туркӣ, хоҳиш мекунем, дигар устод нагем, хуб мешавад. Хуб, ҳамун дунёи забонҳо бигем, беҳтар аст. Дунёи забонҳо, ака, маълим, додартон бошем, додар. Хоб, Мама Блогер ТЖ, лайк монед, дӯстон, саломат бошед. Студентка, ассалому алайкум, ба филм Нозанин ҳастем, панҷум лайк, ташаккури зиёд. Ва алайкум салом, Нозанин бону. Фею, манам омадум, маълим, ташаккури зиёд, апаи азиз ё хоҳари гиромӣ. Хоб, студентка, ҳама каса нағз мешумо? Шукри Худосоз, тенҷ. Мама Блогер ТЖ, бахшиш, ака. Хоб, ба хайр аст. Эфири мо қатъ шуд, чӣ? Дилшод ТЖ, welcome everybody, welcome. Маҳинҷон, ҳаштум лайк, салом. Ва алайкум салом, ташаккури зиёд, Маҳинҷон. Маҳинҷон, ягон конкурс ё реклама бигем, яъне эълон, агар дарак ёфтем, ки ягон кас конкурс мекунад ё ки эълон мекунанд, масалан, як кам беш подписчикошон зиёдтар ҳастанд, масалан, хабармон кунед, ягон эълон бисупорем, хуб мешавад. Агарчанде шумо ҳам дастгирӣ кардем, ташаккури зиёд, ки ба дастгирии шумо ва Мама Блогер ТЖ аллакай ба қариб 500 расидем. 300 будем, яъне ба 500 омадем, расидем. Аз ҳар дуи шумо ташаккури хос мекунам, миннатдор ҳастем. Дилшод ТЖ, I am English today, I am English today, I am English today. Нафаҳмидам, яъне ман англисӣ ҳастам имрӯз. Яи Пенза мегӯяд: ассалому алайкум. Ва алайкум салом, хушомадед, апаи Пенза, ташаккури зиёд барои омадантон. Лекси, ака, агар махфӣ набошад, шумо чӣ кор мекунед? Посбон ки Блекси, қалавор, охранник мегӯянд, чӣ мегӯянаш ба русӣ? Охранник мешавад. Хоб, Маҳинҷон, ҳаштум лайк, салом. Ва алайкум салом. Ира хонда будем. Маҳинҷон, майлиш, акаҷон, мегум, иншоалло. Хоб, иншоалло. Ҳокимҷон, нуҳум лайк, бобогӣ, ташаккури зиёд барои лайктон. Ошхона бо бисмилло, ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Ҳокимҷон, Раҷабалит эфир кай? Ҳокимҷон, ва алайкум салом, хушомадӣ, апаи ошхона. Фею, лайкро фаромӯш накунед. Бале. Яи Пенза иммигрант, ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Яи Пенза иммигрант, ҳаштум лайк. Фею, ман қариб фаромӯш кунам, саломат бошед, ташаккури зиёд. Ҳокимҷон Фархорӣ, ва алайкум салом, хуш омадӣ, апаи Пенза. Хоб, ҳаштум лайк. Мадар рус касод дахмам яда борами хирас кадестай, часпидестай ё ки намедонам, айби чӣ боша. Яй Пенза мегӯяд, беҳтарин устод. Апаи Пенза мегиранд, мо эълон кардем, дигар моро устоз нагӯем. Касе моро устоз мегӯяд, каналаша дигар хабар намегирем. Хоб, додармон бигӯен, дунёи забонҳо бигӯен, калон бошем ака бигӯен, майда бошем додар, дунёи забонҳо. Хоб, ё муаллим, ман блогер таҷи, лайк монед, одамо худашон медароянд. Модар таҷи Ситорамо, хаста набошед, саломат бошед, апаи Ситорамо. Блекси, раҳмат, акаҷон, саломат бошед. Блекси ҳамон ба туркӣ güvenlik, güvenlik, ben güvenlik çalışıyorum. Anladın mı? Дилшод теҷе, welcome sister Пенза. Муаллим, айма нишон надодеста шуморо, овоз нест. Чӣ гап шуда боша? Бародаро, дар ҳама овоз нест ё ки фақат дар фею овоз набоша? Агар дар ҳама овоз набоша, хомӯш мекунем, ай сар медураем. Дилшод теҷе, welcome sister Ситорамо. Бонои пурҳунар, ассалому алайкум, устод. Бонои пурҳунар, дигар устоз нагӯем, ки каналтонро хабар намегирем. Додар бигӯед, агар хурд бошем, агар калон бошем ака. Дилшод теҷе, welcome sister Бону. Бонои пурҳунар, муаллим агар не. Хоб, беҳтарин. Дилшод теҷе, хуш омадед, апай Бону. Фею 5 минут мешавад, Блекси посбон мегиру халос. 5 минут мешавад, Блекси посбон мегиру халос. Нафаҳмидам и гаптона чӣ маъне дошт, чӣ манзур дошт. Дилшод теҷе, security guard, okay, yes. Модар теҷе Ситорамо, туркӣ ба даромадам яке тамом шудааст. Бале, шумо дар ахир даромада будем. Бонои пурҳунар, мода ҳаст. Блекси, тамом, abi, anladım, тамом. Модар теҷе Ситорамо, овоз ҳаст. Дилшод теҷе, дама овоз ҳаст. Мама блогер теҷе, 493 ба телешум ҳаст овоз. Ташаккури зиёд, мама блогер теҷе. Блекси, овоз ҳастай. Фею нав соз шид. Хоб, соз шид боша, хеле хушҳол ҳастам. Модар теҷе Ситорамо, овозатон то Тоҷикистон омад. Овозатон то Тоҷикистон омад. Хоб, то ватани азиза расида боша овоз, беҳтарин. Апаи, хоб, очаи Сумайяхон омаданд. Салом ва алайкум салом. Фею, муаллимам нагем, муаллимам нагем, чӣ хел нафаҳмидем. Хоб, муаллим ки ишколе надора, иншолло ки боке надора. Яъне мақсади ма чия? Мақсади ма ки мисол ки ман мисли шумо ҳастам, мисли дигарро ҳастам, забонам меомӯзам ва як каму беш мехоҳам, ки дигарро кӯмак расонам, аммо ба дараҷаи устозӣ нарастем, яъне устоз нестем. Яъне хо муаллим гӯен, хо ака гӯен, хо додар гӯен, беҳтар аст. Очаи Сумайяхон, ҳама каса созен, нағзен, иншолло ки хуб ҳастем, шумо хубен, тенҷен. Фею, интернети ман чӣ коре кард? Фаҳмо. Модар теҷи Ситорамо, Дилшод, thank you. Фею, беҳтарин, беҳтарин. Хоб, хоб, дӯстони азиз, комментҳо агар тамом шуда бошанд, мутаассифона аз телефон чӣ коре кард, ки комментҳоро хонда нашудест, боло намерава. Муаллим, ҳозиро хабаргирӣ намебиёед? Мерем ку, апаи модар теҷа Ситорамо. Агар ягон видеое ки дирӯз ё имрӯз напартофта бошен, зиёдтар мерем. Оз ина мебинам. Инаи канали апаи модар теҷа Ситорамо. Ин қолиншӯитона дида будам имрӯз, не ки намедонам, лайк мондам ё ки намондам, дар ёдам нест, ростӣ намонда будам. Дидем, фаромӯш кардам лайк монам, не ки тамошо карда будам. На лайк мондам, на чӣ мондам, комментария. Баъди дарс комментария мемонам, иншоалло. Аммо дар видеои пешакинотон фикр мекунам, ки мондагиам. Ина апае ки Ситорамо, ина лайкам мондагиам, комментам мондагиам. Хай, ҳам комментш ҳисоб кунем, ҳам чӣ мегӯям, рекламаи каналмон, яъне ссылкаи каналам мондам, агар иҷозат боша. Набошад, дигар намемонам ссылкаи каналмона. Хоб, ина бо пеш аз ин видео кадом видео буд? Ини И видео буд, идам намондем, рости маъзарати зиёд. Хоб, инам хеле, яъне хай, яке баъзе вақт мешавад, ки фаромӯш мекунем ё ки намебинем, маъзарат мехоҳем, не ки аксаран медурем, иншоалло, аксаран. Хоб, дастархон зебо. Салом ба ҳама. Ва алайкум салом. Модар Модар Теҷе Ситорамо, год рождения тон чанд? Кира пурсидастем ки, апай Модар Теҷе Ситорамо? Дастархон зебо, 14-ум лайк, ташаккури зиёд. Ман блогер Теҷе. Ва алайкум. Яй пенза мегирам ви чиба. Ман блогер Теҷе. Ки Инстаграм дора ку ҳе бига, ма гап дорам. Агар ғайри моро дар назар дошта бошед, мисолга метавонанд ки уҷа ҷавоб диҳанд дигаро, лекин агар морам дар и сухантон бигем ки хуш бошем, агар инамиҷа Инстаграми мо, яъне тарафи дасти рост дар болои канал вақте зер мекунем, ба Инстаграма мерава. Хоб, куҷо шуд Модар Теҷисторомо? Раҳмат барои тамошо. Бале, бале, баъзе вақт тамошо мекунам ки, апай Модар Теҷисторомо, тамошо мекунам, лекин ҳамун лайк ҳақиқати чи фаромӯш мекунам, узр мехоҳам, лекин бисёр вақт мемонам, иншоалло, ҳам комментария мемонем, ҳам ба қавле реклама мекунем худмона. Маъзарат мехоҳем барои аз фурсат истифода кардан. Иҷозат ҳаст барои шумо, саломат бошем. Иҷозат бошад, тамом. Мама, ман дорам Инстаграм. Блексифею, чӣ мегӯӣ? Ман гапҳои муаллима ҷавоб додам. Фаҳмо. Хоб, иҷозат. Зебои Юсуфова, салому алайкум. Ва алайкум салом, хуш омадем, ташаккури зиёд барои омадантон. Самир, салом. Ва алайкум салом. Наргиси Ҷалилиён, 494, муаллим, ташаккури зиёд, миннатдор ҳастам. Наргиси Ҷалолиён, Ҷалилиён, хуш омадем, ташаккур барои омадантон. Модар Теҷи Истирома, ман дорам мама Инстаграм. Зебои Юсуфова, қариб ки дер кунам. Не, иншоалло ки дер накардем. Мама блогер Теҷе, як бозӣ шидааст, саволҷавоб, сум қати бриди ҷошта сум мезгаронанд. Хоб, Дилшод Теҷе, хуш омаден, апаи Зебо, хуш омаден, акаи Самир. Мама блогер Теҷе, ҳамара. Хоб, ҳамара ки боша, Инстаграми мо дар ҳамон каналмон ҳаста, Ошхона бо бисмилло. Муаллим, моро ҳам хабар гирен. Ошхона бо бисмилло, мо ҳаматонро хабар мегирем. Касоне ки фаъол ҳастанд дар каналҳои мо, хабаршон мегирем. Ва чӣ хеле гуфтам, бисёри видеоро тамошо мекунем, лекин ҳамон чиро фаромӯш мекунем, лайк. Ина дидӣ, лайкам фаромӯш кардем, намедонам, комментариям намондем. Хоб, как сделать обложку для ютуба? Ира не ки надидам, ба фикрам. Рамадан — это моя жизнь. Вақти шинохти қадри хеш аст. Ира ба филм дидагиям. Хоб, иншоалло, хабаратон мегирем. Ошхона бо бисмилло, ина як маърифиш гӯем, рекламаш гӯяк, шиносоии каналтон. Ина, дӯстони азиз, касе агар дар ки набошанд, Ошхона бо бисмилло метавонанд меҳмон шаванд. Дӯстон, ё коммент нанависен, дарс да бигзарем, барои 14 дақиқа шид. Ключ админ Юсуф Хоҷаев, дарси англисӣ аст дар инҷа. Хуб, ҳамон комментарие ки ба ман тааллуқ дорад, ҳамонро мехонам. Юсуф Хоҷаев, дарси англисӣ аст дар инҷа. Хоб, Дунё Ворлд нависан: имрӯз видеои маро дидем? Не, имрӯза видеоро надидам, ба фикрам, агар хато накунам, надидам. Ҳозир ку бинем, ку чӣ хеле видео. Срочно барои муҳоҷирон, Истанбул, Турсия. И чӣ видеое ки? Бародарон, мехоҳам ки як канале ки хайра, иншоалло, барои шумо пешкаш гардонам. Вориди Ютуб мешем, бародаро. Поиски Ютуб ишуткача ба ҳарфҳои англисӣ калон Дуня Вар ба мисли ма мезанем, поиск метем, бародаро. Ина канали бародармон бировард, нав кушодагия. Аз барои Аллоҳ дастгириш кунед. Ин бародар аз барои Аллоҳ кушодагия, ки бародарони мусалмона ай дасташ омадагира чанд қариб баъди имконе бошад дастгирӣ кунам, ки то ин ки Аллоҳ ай ман розӣ шавад. Мо ҳам бародармона дастгирӣ мекунем, подписаться мекунем. Ки Дунё Ворлд тамошош кардем, чи охи лайкш мондем, ҳамаша тамошо мекунем, ба хотире ки ҳамаш копия нашавад. Дар чиз эфири имрӯза бо алоҳидагӣ медорам, тамошо мекунем, ягон коммент мемонем, иншолло. Блекси Дунё Ворлд, hello, how are you? Ошхона майли, апаҷон. Басир 91, салом. Ва алайкум салом, хуш омадед, апаи Басир. Канали Таҷмама реклама мена бисёр одамро. Чандин бор дар ҳамон ҷо конкурс шуд, бародаронро ва апаҳоро конкурс кардан. Як нагуфтем шуморо дастгирӣ кунанд. Хуб, иншолло, муроҷиат мекунем. Дилшод Теҷа, ташаккури зиёд. Ошхона бо бисмилло, подписаться кардам, ки бо муаллим да намона. Не, да намонем, иншолло. Касе подписаться мекуна, намекуна, алмуҳим, яъне омадану истифода кардана. Шумо ҳам ячи омӯзеву мо ҳам ячи таҷрибамон шава. Хоб, дӯстон гиромӣ, дар ҳамин ҷа комментхониро баҳс мекунем, мегзарем ба китоб. Як чизро мехоҳам огоҳтон кунам, ки ман аз телефон як коммент хонда натонистестам. Яъне охирон коммент аз Дилшод Tj "Welcome, sister Пенза" буд, ки гузашт, бир рафт. Дигар баъди ӯ ягон коммент наомадааст. Шӯхӣ дорам, муаллим. Хоб, ба хайра, иншолло. Апаи Хосият бисёр одами хуб аст, бисёр одамонро дастгирӣ мекунад. Бале, бале, дар як эфирш дуромада будам, гуфта будам, ки ҳоло медурем, чи мо ҳам иштирок мекунем, яъне иштирок кардан дар кор. Ва гуфта буданд, ки касоне ки мехоҳанд, мисол гап, ки чӣ кунанд, бидроянд, омӯзанд, масалан, забона. Дастгирӣ кардан, бале. Нилуҷон, Нилуҷон, 500 муборак. 500 кило дар назар дошта бошанд. Хоб, дӯстон, ина кадом инсони хайрхоҳе 500 кард канали моро. Саломат бошед барои табриктон. Канали мо ҳам 500 медиҳад, агарчанди хайр рӯз як бор дида буда. Хайр, дуо мекунем, ки ин 500 500-и воқеӣ боша ва баъди дарс 380 нашава. Хоб, очаи Сумайяхон, 500 шудем, муаллим. Саломат бошед шумо, муаллим. Бале, дидам, ташаккури зиёд. Дилшод Теҷе, Сабина Теҷе, Мама Блогер Теҷе, очаи Сумайяхон, апаи Басир 91, 500. Happy birthday, happy birthday day to your channel. Thank you. Акай Мустафо, 500 шудед, табрик, саломат бошед. Табрик, ура! Бале, муборак шавад мин. Саломат бошед ҳаматон, ташаккури зиёд. Хоб, дӯстон, чӣ хеле гуфтам, ман дигар комментро телефон хонда наметавонам, нест аслан комментҳо, часпидагиай. Лекин ай телефон чӣ хеле ки дидестен, компютер нишон додестай. Ба китоб мегзарем. Ягон чӣ нависен агар, ман намебинамаш, ростӣ. Хоб, агар коммент дар кор шуд, ба канал мегзарам. Дар куҷо расида будем? Иҷоро ба филм гирифта будем. Бале. Хоб, дӯстони азиз, омадем, расидем дар Unit 7, яъне қисмати ҳафтум ё боби ҳафтум аз китоб. Мавзӯи дарс "There is, there are". There is, there are. Яъне there is, чӣ хеле дар китоби пешина гуфта будем, ҳаст, мавҷуд ҳаст. Яъне дар он ҷо ҳаст. Аслан there ба танҳогӣ он ҷо мешавад. There is дар он ҷо ҳаст. There are дар он ҷо ҳастанд. How many чанд мешавад. Чанд. Чанд. Яъне ба забони русӣ сколько. Хуб, ба расми якум нигоҳ кунем. There's a big garden behind the wall. There is a big garden behind the wall. Мегӯяд, дар пушти девор як боғи калоне ҳаст. Як боғчаи калоне ҳаст. Garden боғ мешавад. Хоб, behind гирифта будем, яъне дар пушти, the wall яъне девор. Wall яъне девор. Иро ки гуфтестай? Тути гуфтестай, яъне Корки. Ва дар ҷавоб из ки Зоя мегӯяд: is there, яъне оё ҳаст ҳамунҷа, оё ҳаст, яъне оё ҳаст, ҳамун ба гапи ҳамун гуфтестай, ки оё дар ҳамунҷа боғ ҳаст. Good, яъне оё ҳаст, good яъне хуб. Come on, come on now, яъне come on яъне биё ҳозир, биё акнун, яъне биё ҳозир. Хоб, расми дуро нигоҳ кунем. Дар расми ду тути мегӯяд, ки there are two swings. There are two swings. Swings дар забони тоҷикӣ нигоҳ кардам, арғунчак, арғунчак тарҷума шудааст. Аммо фикр мекунам, бисёриҳо арғунчакро шояд ки надонанд, шояд баъзеҳо донанд. Арғунчак ҳамун ҳой, яъне дар лаҳҷаи тоҷикӣ ҳой, яъне ҳое ки мисол дар як ҷо кашолай, дар хоҳ дарахт бошад, хоҳ дар ягон боғча бошад, кӯдакҳо ҳой мераванд, ҳамонро чӣ мегӯянд? Swing, swing, swing. There's a swimming pool. Ва он ҷо як ҳавзи оббозӣ аст. Яъне pool гуфта ҳамун ҳавзро мегӯянд ё ки бассейн ба забони русӣ, як бассейни барои оббозӣ аст. There isn't a swimming pool in our garden. Мегӯяд, дар мо боғчаи чи, бубахшед, ҳавзи оббозикунӣ нест, яъне дар боғчаи мо ҳавзи оббозикунӣ нест ё ки ҳамун бассейн нест, масалан. Ва Корки ки Зоя мегӯяд: no, Корки, there isn't. There isn't. Вақте ки Корки ихе гуфт, Зоя дар ҷавоб гуфт, ки на, дар он ҷо нест, дар он ҷо нест. There isn't яъне дар он ҷо нест. Хоб, расми серо нигоҳ кунем. No swimming pool, no swings. Мегӯяд, на боғча, на ҳавзи оббозӣ ҳасту на ҳои барои ҳой рафтан. Яъне вай дар расми якум вақте гуфт, ки ҳаст, инҳоро ё шӯхӣ кард, ё масалан фиреб кард. Масалан, дар ин ҷо бошад, вақте ки мебинанд, даромадан, ки нест ва ба қавле як ғазабнок шудана пеш кардестан ӯро. Баъдан дев ки Брейн мегӯяд, ки I have an idea. I have an idea. An idea яъне ман як идея дорам, як фикр дорам, як назар дорам. Ва дар расми чор нигоҳ кунем. There is your swimming pool. Мегӯяд, дар ин ҷо чи аст? Ҳавзи оббозии ту аст. Яъне ҳамин чиро дар назар дорад, тоғорае ки барои чи аст, оббозӣ. Корки: and there are your swings. Ва дар он ҷо ҳоёи ту ҳастанд, яъне ин баллонҳоро дар назар, баллони мошина дар дарахт, яъне кашол кардиям. Ва дар охирон нигоҳ кунем. We, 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 яъне дар фарҳангҳо нигоҳ кардам, дар қомусҳо, луғатномаҳо пайдо накардам тарҷумаша. We вақте ки вай дар дуруни об, яъне қалақут мезанад ё ки об шино мекунад, шояд ки ба ҳамун ви тоҷикии худмон қариб бошад, яъне ви, вой, эй, масалан, ба мисли ҳамин. Аммо чанд ҷоро нигоҳ кардам, маъниш пайдо нашуд, ки чӣ маъне дорад. Singular, қоидаро мегирем акнун. Singular яъне танҳо, plural ҷамъ, positive мусбат, negative манфӣ, question савол, short answers ҷавоби кӯтоҳ. Аввал ҷумлаи хабариро мегирем, ҷумлаи тасдиқӣ. There is a big garden. There is a big garden ё ки мухтасар аст, мухтасараш мешавад there's. There's a big garden. There's a big garden яъне дар он ҷо боғчаи, боғи калон аст. Garden ҳамон боғ, масалан, боғи калон аст. Хоб, шакли ҷамъ: there are two swings. There are two swings яъне он ҷо ду ҳой аст, ду арғунчак аст. Ва ҷумлаи манфӣ: there is not a big garden, яъне он ҷо боғи калон нест. There isn't a big garden яъне он ҷо боғи калон нест. Ва шакли ҷамъ: there are not two swings. There are not two swings яъне Дар он ҷо ду ҳой нест. There aren't two swings. They aren't. Ё ин ки are not, ё ин ки aren't. Ҳар ду дуруст аст. Хуб, ҷумлаи саволӣ is there a big garden? Is there a big garden? Оё он ҷо боғи калон ҳаст? Ин буд барои шакли танҳо. Аммо шакли ҷамъ are there two swings? Are there two swings? Оё он ҷо ду ҳой аст? Ҷавобҳои кӯтоҳ yes, there is. Бале ҳаст. No, there isn't. На, нест. Yes, there are. Бале ҳаст он ҷо ҳастанд. No, there aren't. На, нестанд. Инҳо буданд шакли тасдиқӣ, шакли манфӣ, шакли саволӣ, шакли ҷавобӣ. Ва дар ин ҷо WH questions and answers мегӯяд. WH questions ҳамин how many аз ҷумлаи калимаҳои WH question ҳаст ва ё калимаҳои саволӣ. How many swings are there? Яъне чанд ҳой аст дар он ҷо? How many swimming pools are there? Яъне чанд ҳавзи шинокунӣ аст дар он ҷо? Чанд бассейн аст дар он ҷо? Хоб, вақте ки how many омад, баъд аз вай ҳатман калима шакли ҷамъ мегирад. Нигоҳ кунем ки ҷавоб there are two омадааст, яъне ду то аст, аммо дар ин ҷо савол шакли ҷамъ аст. How many swimming pools are there? Яъне чанд бассейн аст он ҷо? There is one, яъне он ҷо як то аст. Яъне дар ҳар ду сурат бо шакли ҷамъ савол мекунем. Хоб, инҳоро як бор дига нигоҳ кунем ба диққат. Ҳозир дар тамрини зер аз рӯи ҳамин кор мекунем. Хоб, барои комментария магарам инҷа барем. Фарраҳман Каримов 500. Ташаккури зиёд. Муаллим беген беген чира беген ман нав дидистам, дар телефон нишон наметиҳам. Блекси апай мама блогер дар YouTube саволу ҷавоб нестай. Ман Инстаграм надорам. Сара 85 муборак 500 шуда. Ташаккури зиёд Ёсаминҷон. Фарраҳман Каримов хайр майлаш ҳамакаса иншоалло хоби хуш. Ташаккури зиёд. Сабина Теҷаи як Инстаграм кушо, ба худо ҳар рӯз мебарам бачаҳо. Ман мехоҳам дӯстомо ба ҳамонҷо барам. Суми хуб метаҳам ба худо. Хоб, дастархон зебо, саломат бошед Ясамин. Кулинария дома. Салом ва алайкум салом, хуш омаден. Куртаҳои миллӣ, ассалому алайкум ва алайкум салом, хуш омаден. Ташаккури зиёд барои лайктон ва омадантон. Дилшод Теҷои табрик муаллимҷон, 500 шудем. Поздравляю вас, дорогой учитель. Tebrikler, sevgili öğretmenim. Congratulations, you teacher. Thank you. Thank you, Dilshod Teji. Хоб. Хоб, табрик қиламиз, табрик қиламиз. Ба ӯзбекӣ гуфтаст ин апай Басира? Ӯзбекиро кам кам мефаҳмем. Ба 30 лайк расидем, ура, бале. Hello teacher and my friends. Hello, time is gold. Welcome. Welcome, welcome, welcome. Хоб, дӯстонро дар хотир гирифта бошед. Барои одамое ки нав омадан дар эфир, имрӯз ман комментарҳоро аз телефон дида натонистестам. Кадом вақте дар кор шава, канал медорам. Хоб, тамрин кор мекунем. Look and write there's or there are. Хоб, дигар барои ҳар як калима масалан ман наметавонам ки канал дуром бубурам. Агар дар телефон нишон медод, бисёр хуб мешид. Бинобар ин имрӯз танҳо кор мекунем. Хоб, як лаҳза дӯстони азиз. Хоб, мегӯяд ки дар ин ҷо ё ки there is менависем, яъне there is, ё ки there are. Дар ин ҷо масалан a table якто аст, there is менависем. There is a table, дар ин ҷо 4 курсӣ аст. There are 4 chairs, there are 3 glasses on the table, there is a red bag, there are two swings. There is a dog and there is a dog under the table. There are two birds. There are a magazine. Magazine. خب، تمرین 2. Look at the picture in exercise 1. Write questions and answers. میگوید با تمرین رقمی با رسمی در تمرین 1 بوده، مشق 1 بوده نگاه کنین و write questions and answers، سوال ها و جواب ها رو نویسین. مثلا در اینجا is there آمده است. Is there a dog under the table? Are there two cats behind the bike? Yes, there is. No, there aren't. خب، در اینجا شکل تنها است، میتونیم از is استفاده کنیم. Is there a jug on the table? خب، دیگر رسما دیگر نمیکنیم، همش yes yes جواب میتیم. Yes, there is. Are there four glasses? آیا در اونجا چهار استکان است؟ Yes, there are. Is there a cake? Is there a cake? آیا در اونجا تورت هست؟ Yes, there is. Are there two swings? آیا در اونجا دو های است؟ Yes, there are. Are there two children in the garden? آیا در باغچه دو کودک هست؟ Yes, there are. Are the خب، شکل تنها. Is there a skateboard under the table? آیا در زیر میز skateboard هست؟ Yes, there is. تمرین رقم 3. Look, read and write، یعنی نگاه کن، بخوان و بنویس جواب ها رو. How many chairs are there? Three. There are four. How many chairs are there? There are four. How many bikes are there? There are مثلا two. How many swings are there? There are two. How many plates are there? یعنی چند طبق هست در اونجا؟ There is one، مثلا یک تا. How many glasses are there? یعنی چند استکان در اونجا؟ There are five، مثلا پنج تا. خب، امروز یک کمی سراسیما رو حل کردیم، به خاطر که کامنتی تلفن کار نکرده. نمیدونم سببش در چی باشه. به همین درسی امروزه از کتاب اکتفا میکنیم و در کامنت اگر صحبت کردنی باشه، 5 دقیقه دیگه صحبت میکنیم و افیر قطع میکنیم. اگر صحبت کردنی نباشه، یکم پیشنهاد، سوال ها باشن، مرحمت بفرمایید. خب، کامنت رو از اینجا خونیم. Black Sea, time is gold. Hello, how are you? Дилшод TJ, 500 подписчик, ура, ура, саломат бошен. Оча Исмоилхон, 33 лайк, ура. Ташаккури зиёд барои касоне ки лайк мондан. Time is gold. I am fine, thank you. How are you, Black? Сабина TJ, шумо духта ки иҷозат наметан. Шумо духта ки иҷозат наметан. Басир 91, there are four chairs. Бале. Дилшод TJ, there are four chairs. Бале. Black Sea, time is gold. I am okay. Time is gold. Very good, Black. Сабина TJ, шава ташкилш мекунем. Дилшод TJ, is there a jar on the table? Yes, there is. Пенза мегӯяд, я мада сустай, ё мада сустай, ё ҳам ё ҳамада ҳамин хел бошад. Ростӣ не ки намедонам, апаҷон. Басирҷон, сози, иншоаллоҳ. Очаи Сумайяхон, апаи Пенза, эфир намурдай ҳоло ҳам. Очаи Сумайяхон, рафтестай. Дастархони зебо. Мада сози эфир. Апаи Пенза, девона шудаи эфир. Басир 91, just now I am go out after 10 minutes. Come back, teacher. Okay, my telephone has gone. I am sorry. Okay, no problem. Пенза мигрант, интернети мо вайфаю ҷиндӣ шида чун. Очаи Сумайяхон, апаи Пенза, ханда. Басир 91, hello, Пензаҷон. Пенза иммигрант, ҳо ҳо, осаи умая, очаи умая, рост мегӯм охи. Пенза мигрант, ҳози дук, ҳози дук, ҳози Сур дарс мани сергапа. Ҳозир нафаҳмидам ира. Хоб, яй пенза мера. Hello Басир, how are you? Ёсамин, ман каме дер кардам, дарс тез тамом шуд. Бале, имрӯз дарс тез тамом шуд, ба хотири комментарий аз телефон намешавад хонда. Ба ҳамин хотир Ёсаминҷон, пага иншоалло бо давом метиҳем. Ошхона бо бисмиллоҳ, апай Басир, чӣ хел шумо? Дилшод теҷа, раҳмат муаллимҷон, саломат бошед. Thank you, my teacher, you're welcome, спасибо, учитель, пожалуйста, teşekkür öğretmenim, rica ederim, шукран устаз, афан, ташаккур муаллим. И ба кадом лавзае? Ё ба озарбойҷония, ё ки ба армияния, агар хато накунам. Шаби хуш, худоҳофиз. Ба шумо низ шаби хуш, Худованд нигаҳдортон боша. Ошхона хуш омадед, саломат бошен. Ташаккури зиёд ай ҳаматон. Хоб, ягон пешниҳоду ягон саволҳо набошад. Ба озарбойҷонист, фаҳмо. Time is gold. Good night, Dilshod. See you tomorrow. Апай мама блогер теҷа ҳамиҷа ҳастен? Дар ҳамун Инстаграм ала марам чӣ кунен, изофа кунен, ба хотири пул кор кардан ё ба хотири саволҷавоба дӯст медорам, ку як хмона бисанҷем, ку то кадом андоза савод дорем. Фею беҳтарин муаллим, ташаккури зиёд. Ошхона ва бисмиллоҳ, раҳмат тиче, саломат бошен. Сабина тиче, Сабина теҷе. Ҳо, ошхона бо бисмиллоҳ, апай Пенза, хуш бошед. Хоб, камтар вақт дорем, агар ягон кас бихоҳад, ки каналашро муаррифӣ кунем, я ҳе бага. Ҳе бага, эс мо ҳо бигӯем. 501 шидем, дӯстон. 501. Ина апай Пенза эфир доранд, ина дар эфиршон медорем, ҳама каса иштирок мекунем. Апай Пенза иммигрант, эфиртон часпидагия ё ки чӣ хеле ҳуш накард? Хоб, кушода будем. Дастархон зебо, ман ҳамиҷоям. Хоб, Пенза мера, шукри Аллоҳ соз. Сабина теҷа, пага ссылкаша мемонам муаллим. Каналаш қатъӣ. Хоб, беҳтарин мешавад. Фею иншоалло ба наздикӣ 1000 мешавем муаллим. Иншоалло, иншоалло бо дастгирии шумо. Таҷ видео, ханда, дастархони зебо канали мара ханда. Хоб, ин ҳозир канали дастархони зеборо мекушоем. Ин канали дастархони зебо. Ягон кас дига бихоҳад, чӣ кунад, нависанд, каналаша муаррифӣ кунем. Таҷ видео чизе нависен, кур карден. Time is gold. Устод, ягон давлати дигар, масалан Европа рафтан мехоҳен? Европа ростиёл ният надорам, не ки ҳамин масъалаи ё Канада ё Америка шояд ки дар ояндаҳо, масалан 2 сол пас, 3 сол пас. Чӣ ба тенҷӣ буд ё ки ягон роҳи осонаш пайдо шуда? Ҳамин Канадаро таъриф мекунам. Ё ки ман хато фаҳмидагӣ, мегӯям ягон кас ягон маълумот дошта бошад, бинависа. Канада чӣ хеле дар бораи зиндагӣ, кор, фаъолият? Канада хуба ё ки Америка? Пенза мегӯяд, имрӯз настрени админ нестан, ранги ман хонсодан зиқӣ. Апай Пенза, маро дар назар дорен. Ман ростӣ пеш аз забони туркиро сар кардан ҳамин рӯз сарам дард кардиста буд, ҳолиам майда майда дард кардиста. Ба ҳамин хотир дигар тез хондем, ҳам комментария телефон кор намекард, ҳам як каме бигем сармон дард кардиста буд ва дард дора ҳолиам. Гуфтем барвақттар тамомш кунем. Хоб, яи пенза мегиранд. Найра хондем. Сабина Теҷа, каналта дастгирӣ мекунам, зиқ наша. Иншоалло. Фею эфирои апай ма худ ба худ кор кардестай. Омин. Дастархон зебо. Ман мехоҳам Дубай бирам. Шумо чӣ мегӯед, админ? Дубай намедонам, Дубай агар Дубай мегӯянд гарми бадай ку? Беҳад гармай. Хоб, ҳо фею девона шидай апат қати эфирош. Дастархон ханда. Сабина муаллим, ман агар тенҷӣ шава, ман Америка мерам. Ман рафтагӣ Америка нағз муаллим. Ман рафтагӣ Америка. Америка рафтагиен мама блогер теҷе? Беҳтарин рафтагӣ бошен зур ку. Тинҷӣ гуфтум ранги ман орзу дошта бошен рафтан ӯ тарафҳо, рафтан ӯ тарафҳо. А, бале, бале, орзу ҳаст. Орзу ҳаст иншоалло. Яъне яку як ду солагиҷа кор кунем, сум ҷамъ кунем, ба иншоалло насиб куна Канадара аяда кас пурсида мегӯянд хунукай. Дубайш гармай. Америкаша намедонам. И одамизод на тоқати гармиро дорад, на тоқати хунукиро. Намедонам ки ҷо бирава. Ҳами Туркия бениҳоят сахт маъқул шуда ҷиҳати боду ҳавош. Яъне на хунуки хунукай, на гарми гармай. Яъне ҳавои миёна дорад. Яъне дар байни ду баҳр ҷойгир шуда, шояд ҳами сабаб боша. Хоб. Не, апай Сабина, ман писарам. Хоб, ина дарсам рус дорамада. Ина дарсам рус дорамада. Эфиртон дур омадем, апай Пенза, ҳичи нест, яъне як экран сиёҳай. Ранги часпидагӣ борай. Сабина Теҷи, ҳа, ба чӣ ба Инстаграм иҷозат наметиҳанд? Фею муаллим, як хешомон Германия рафт, мега ҳамин азоб кашидам, бо ба кадом баҳре рафтиян, лекин ҳозира шуда ҳамаш хуб шидай. Аку табиие ки вақте кадом кишваре ки сафар кунем, дар аввал як камтар азобу машаққат ҳастай. Рости вақте ман Туркия омада будам ба хотири кор, масалан, 6-7 моҳ бекор гаштам. Яъне 6-7 моҳ бекор гаштем. Аз бас ки додарам ҳамин ҷа будам он вақт, хай дастгирим кард, масалан, пули квартира ва пули дигаша ёрдам кардан, зиндагӣ кардем. Вагарна хеле бекор гаштагим. Аз пушти ҳамин забони туркиро надонистан дар ягон ҷо кор мо намегирифтам. Хоб, яи Пенза мегиранд канали хидма. Сабина Теҷи, ҳо, рафтагӣ ҷои нағз беҳтарин, аз Россия хубтар беҳтар. Хоб, рафтагӣ боша, лайхе боша, шумо забони англисиро аймода хубтар мефаҳмед. Хоксорӣ мекунед, тавозӯъ дорем. Хоҳиш мекунем гоҳ-гоҳ хатогии моро бигӯед. Хатогиамонро ислоҳ кунем. Яъне мо чӣ хеле эълон кардем, мо устоз нестем. Мо ҳамин забонҳоро меомӯзем, якҷоя ба пеш мерем. Яъне ҳамдигармонро ҳамдигармон дастгирӣ мекунем, мерем ба пеш. Хоб, Сабина Теҷи, суми уҷа ба баракат. Хоб, Сабина Германим нағзай неким. Германиям нағзай неким. Таҷвид ё чизе навистен кор кардем. Яй Пенза, часпидагиай. Ай мо часпидагиай чи? Эфир ё ки ай хитона, ба фирма ай хитона дар назар доред, на? Яй Пенза мегӯянд табрик, админ, саломат бошед. Худо кунад ки мо ранги шумо як рӯз 1000 да бирасем. Ҳамин 3-4 моҳ да мерасида бошем да 1000. Таҷвид ё ҳози куҷо даин муаллим? Турсия. Сабина Теҷе, э беҳтарин ҷоҳои Америка. Ман як сол истодагӣ. Black Sea Сабина, як бор падарам негуфт, дига ман намехоҳам такрор кунам. Беҳтарин. Синни солтон майда боша агар хуб мешавад ки дар бигӯем ки сайтҳои иҷтимоӣ камтар бишинед. Хуб, ягон ҷо дарсҳо бошанд, масалан, мақсадам дарси ман неста, яъне кадом дарсе ки боша, хоҳ дар Инстаграмай, Фейсбукай, Ютубай, кадом барномае ки бошад, барои дарс фикр мекунам ки ҳамаи падарҳо иншоалло ки иҷозат метиҳанд ва фурсате ки истифода кунем аз ин вақтҳомон. Сабина Теҷаи беҳтарин ҷоҳои Америка. Хобиро хондем. Сабина як бор падарам хондем. Сабина Теҷаи наметавонам гап зада муаллим. Чӣ хел рафтен, наметавонед гап зада, чанд қад зиндагӣ кардем? Гапи падара гир, бале. Табрик админ, саломат бошен, часпидай. Айхтона дафтем дар назар доред часпидай. Ман хонада фақат мешиштам. Ман хонада фақат мешиштам. Фаҳмо. Хоб дӯстон, агар ягон саволу пешниҳод набошад, мехоҳем ки хайри хуш кунем. Чӣ гуфтем? Яъне пензия мегиранд, Канада расходаш бисёр ба фикрам. Расходаш бисёре уҷара? Як муаллима пурсида будем, муаллими забони англисӣ, гуфта намуд документбозиш камтар вақт мегирад. Яъне сафоратшон мерая, виза талаб мекунем ва ё мегӯянд ки масалан 2 моҳ пас ё 3 моҳ пас биё, масалан тақдим мекунӣ, баъдан мега хабар бигӣ. Яъне чанд чӣ дошта будааст. Документбозиш зиёд будааст мегӯянд. Ма хонада хоб ошхона ба бисмиллоҳ Сабина Теҷе чӣ хел англисия намедониду истодид. Приводчикатон буд ми? Фею, шаб бахайр. Хоб, шаби хуш, хоҳари азиз. Фею, ба филм номтон Фирӯза буд. Фирӯза буд ё Фариза буд? Хоб, ба ҳар ҳол шаботон хуш ва то дарсҳои навбатӣ Худованд нигаҳдортон бошад. Сабина Теҷе, ман дар Россия 5 сол русиро, ман дар Россия 5 сол русиро намедонам. Хоб, Лекси раҳмат апа, я пензия мегиранд. Гуфтед ку устоз нагӯяд, ако админ ё дунё гӯям магарам. Бале, бале, о. Ё дунё бигӯен, дунёи англис, дунёи забонҳо, ё админ бигӯен. Дар каналтон омадем, дунёи англисӣ бигӯен, дунёи англисӣ омадам. Дигар устоз нагин. Ошхона бо бисмиллоҳ Сабина фаҳмо, Сабина Теҷе, ҳо шавҳарам медонад англисӣ, бисёр забонҳоро медонад, хона ремонт мекунад. Фаҳмо, Фею Фариза, бале. Фариза, хуш омаден. Фариза, модар ҳастен ё ки хоҳар ҳастен? Маъзарат барои саволом. Ба хотире ки яъне аз ин пас модар муроҷиаттон кунем ё ки хоҳар муроҷиаттон кунем ё ки апа муроҷиаттон кунем. Яъне хоб, яъне пензия мегирам, вазмин шави ошхона. Ошхона бисмиллоҳ Сабина Теҷе, рост гуфтед. Манам ҳамин қад сол Россия ба ё аксент ки гап мезанам. Яъне пензия мегиранд, Сабрина мама блогерин. Сабрина мама блогерин. Фею хоҳар, фаҳмо. Майлаш хоҳари азиз, Худованд нигаҳдортон бошад, муваффақ ва муайяду сарбаланд бошед. Шабҳои хуш ва рӯзҳои хуб барои шумо таманно дорем. Сабина Теҷе, ман каме зиндагим аз кӯдаким вазнин, дар калам намешинам, мактабам нахондам. Фаҳмо, Худованд осон бигардонад, зиндагии хубу хушбахтона насибтон бигардонад ва иншоалло ки рӯзҳои хуб боз аз пеш ҳастанд. Сабина Теҷе, ҳо мама блогер, ман. Хоб, чанд бор шуд мегӯем худоҳофизӣ кунем. Ному алиш кардем. Апай пенза и ба филм ба дигар каналашон омадагиян. Сабина Теҷе ба дигар аккаунт бигем омадагиян. Ошхона бо бисмиллоҳ меша соз, ошхона бо бисмиллоҳ апай пенза медонам, мама блогер Сабина. Яй пенза мегӯяд меша соз муборак шавад. Хоб, good time is gold. Good night all my friends and my teacher. See you tomorrow. Okay, good night. Time is gold. See you tomorrow. You. Хоб, Фариза хоҳар, шабҳои раҳмонӣ ба шумо низ, шабҳои раҳмонӣ. Хоб, дигар дар таи забонмон дору мондем, ки нашид гап зада. Ошхона бо бисмилло. Апай Пенза, чуба вазмин шавам? Яй Пенза мегӯянд, хиёлам номи нав. Ошхона бо бисмилло, апай Пенза. Хоб, ошхона бо бисмилло, teacher гӯям мумкин ми? Бале, бале, teacher гӯянд. Сабина Теҷе, 20 канал мекушом, бишавам муаллим, Туркияра дӯст медорам, рафтан осон бошад. 20 канал мекушом, бишавам муаллим, Туркияра дӯст медорам, рафтан осон бошад. Осон е Туркия омадан ку. Барои Тоҷикистон, мисол гап, 3 моҳ бидуни виза, яъне ки бе виза метавонем ки биёем, 3 моҳ бесем, бобгардем, бирем. Аввал як моҳ буд, соли 2018 буд ё 19 буд, 19 буд ба фикрам, баъд 3 моҳш карда. Яй Пенза мегиранд, ба ин каналам меҳмон шавед, Сабина. Black Sea, time is gold, good your night. Яй Пенза мегиранд, Дубай гуфтед ку, ошхона. Сабина Теҷе, хоб, чӣ ба хабарам намегирӣ, Пенза? Яй Пенза, манам мечтать мекунам Туркияра. Бале, хоб, ошхона бисмилло, Сабина, ин каналтон киам биёед. Time is gold, thank you very much, Black Sea, my brother. Black Sea teacher, good night. Okay, good night for all who want to go out. Хоб, шаби хуш барои ҳама касоне, ки мехоҳанд ки раванд, яъне кор доранд. Ва мо ҳам иншоалло ки дӯстон агар тамом карда бошанд комментро, эфирро хомӯш мекунем. Сабина, дар Инстаграм эфири саволҷавоб платный тамом шид. Сабина, ҳаматонда мешавам, зиқ нашед. Дастархон зебо, дар Туркия карантин тамом шуд. Бале, тамом шуд дар Туркия карантин. Апай Пенза, ман нагуфтам Дубай, дастархони зебо гуфтам. Ошхона бо бисмилло, апай Пенза, ман нагуфтам Дубай, дастархони зебо гуфтам. Сабина Теҷе, не, ҳоли пага мешавад, дар каналам мепартом ссылкаша, дароен баъд. Хоб, яй Пенза мегӯянд, и ма кар шудиям. Хоб, бародар Самир ва ошхона, хоҳиш мекунем, ҳамун смайликотонро кур кунед, зарар доранд. Як бор аз пушти ҳами шата хӯрда будем. Хоб, Блекси, муаллим, Туркия рафтан осонай ба монанди Россия? Бале, бале, чӣ хеле ки Россия меравад, Туркиям хе меояд, яъне бидуни виза, бидуни ҳеҷ ягон чи билет мегирем, мепарем, меоем. Масалан, ака оз баъд қин нашуда боша, мисол дар вақти карантин, баъди карантин ҳама ҷо қин мешавад дига, ососа ҳама ҷо қин мешавад, не ки то ҳамин карантина соз буд. Блекси, худ дар Россия ҳастӣ? Дастархон зебо, ҳоле видеоҳои лабои соҳилда аз канали ман интизор шавед. Хоб, яй Пенза мегӯянд, ин компамам ҷиндӣ шудааст имрӯз. Сабина, муаллим, ман мерам, маро қабул мекунед? Агар боша, янга иҷоза бута, якмоҳа барои я раҳма биёбам, баъд худам дальше мерам. Иншоалло, иншоалло, чаро қабул намекунем? Иншоалло, қабул мекунем ва иншоалло, умед аст, ки янгаам зид намебироянд. Хоб, ба филм тамом шуд комментариям. Апай Пенза мегиранд. Эфиртон ҳуй шуд? Сабина янга раҳат. Чӣ тез гӯш кун. Ҳуй шуд ба фикри ман? Якум одам худтон, ина дуюм одам ман мешавам, апаи Пенза. Якум лайк. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дунёи забонҳо якум лайк, раҳмат, раҳмат. Устоз нагӯед, дига иҷозат нест гуфтед, барои вай магарам админ ё дунёи забонҳо гӯям. Ва алайкум салом. Ташаккури зиёд. Ташаккури зиёд, апаи Пенза мегиранд. Ки Канадада вай раҳпули пахпули то рафтанаш расходуш бисёртар назар ба Америка фаҳмидагӣ ман гуфтам, устоз. Фаҳмо. Се нафар нишон додааст, ду лайк. Хуш омадед, раҳмат барои дастгирӣ. Интернети мо суст имрӯз. Дунёи забонҳо, ака. Интернет сус, эфири даромадагитон эфири о 2 соат пеш буд, рӯз кардагӣ буд. Фаҳмо. Боз мо эфира қатъ кунем, баъд мерем, бо ҷои шумо мерем. Хуш келибсizlar. Япам ӯзбекиро медониста. Бале, ман қатъи падарам ва модарам дар Россияем. Фаҳмо. Сабинатиҷон, номи ӯ канал ма нагирен, илтимос. Хоб. Фею муаллим, дар ҳамин Россияем, ки 24 соат дар связем, дар Тоҷикистон тоҷикистониё ито иго иғоти айкора бефара хоби дуюми шаба гирифтагиам. Бале. Сабина теҷе маем раҳ чи май раҳки ман як актиара бисёр дӯст медорам, актёра бисёр дӯст медорам, бинам бигар ору надорам. Чи? Шояд дигар орзу надорам, ба Худо бошад. Чияй номи каналаш? Ҳозир ман эфир мекунам. Хоб, дар ҳамин ҷо, дӯстони гиромӣ, хайру хуш мекунем, ба хотире ки апаи Сабина эфир мекунанд ва апаи Пенза мегӯянд эфиршонро сар кардан. Боз эфирҳои дигарро дастгирӣ мекунем. Муваффақу муайяду сарбаланд бошен. Эй мардуми бедор, паноҳтон ба Худо, то дидани дидор, паноҳтон ба Худо. Шабҳои хуш ва шабҳои раҳмонӣ то дарсҳои оянда. Эфирро хомӯш мекунем. Раҳмати калом ба шумо, муаллим. Саломат бошед. Ташаккури зиёд.